ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир намихел жемпирчоб ромадагия кашмир. Эра бинед мех дорад. Ино размерашон стандартай. Тақрибан то размери 52-ра ҳамин чизо мешаванд. Беҳад фасон. Бовар кунед, аҷоиб метова. Ина нархи ино 400 сомон. сиёҳаш бо ҳастай. сиёҳаш то размери 50-ра мешавад. Тақрибан материалш кашмир. сиёҳаш бо ам хето поёна маҳкам шавак дорад, маҳкам мешавад. Сафедаш надораду сиёҳаш ҳастай. сиёҳаша бинед чӣ қадar хушрӯай. 400 сомон. Материалаш аҷоиб, хичам намудаш. Духтаро хеле бисёриҳо мегӯянд ягон чизем мода необычный нишон тиед, ягон чизе ки ҳама надошта боша. Ина марҳамат, инами бори новинка. Беҳтарин анами намуд жемпирои новинка. Ино бо бори туркиян дӯстони азиз. Хеле ами румолоша мегирем. Ина марҳамат ваёш жемпирош. Ами тақрибан то размери ами 50-ра мешавад. Ами сиёҳаш. Баъд инчунин азана инош ҳастай. Инош бо барои занҳо. Инош чанд сомон? Инам 400. Инош ҳам 400 сомон будай. Материали ино хеле мулоимакан. Остиношон ҳамашон 3/4 омадагиай. Кашмир меган. На. Ям барои занҳо хушрӯ, барои духтарако хушрӯ. Барои духтаракои мисол амхе оверсайз нағз мебинанд ки амхе партуфтаиста. 400 сомонӣ. Ана ин барои арӯсаку хушрӯ. Ин бошад тамоман беҳтарини беҳтарино. Анаминаш ки амиқа афсус ки размери калон надорад. Шахсан мада беҳад мақбул шидира бинед. Санҷошонам, хучонам. Дер накунед духтаракои хушрӯ. Нависед кадоме ки дар кор бошад, нависед мо доставка дорем аз амино.